иқаё хушрой латуфат нигоҳ ку духтарам яҷа дераждени рафтания гуфтум ая меояд та бигирам дераждени закиам маста намегирам духтар тудам бигирам ах ту нигоҳ кунен тамошо майли хай нигоҳ кунен инама кош ки ҳамин гапа намекушодум тамошобино нигоҳ кунен ҳамаи чи ҳастай 300 сомон 300 сум нест киткаш дагай а 130 сомон то 180 сомона тамошобино нигоҳ кунен чихе набори хушрӯ тайёр кардагиян ира бинен ҳамаи чи дорад тамошобино ҳамаи чи барои ина духтарако ҳастай ира бинен охи варианта кора бинен чихе необычный якай нархаш а 130 сомон то 180 сомона хай нигоҳ кунен духтаро ҳоз я магазин омадагием латуфат кати я магазин омадагием текстил маркет роҳила медонен ҳози суроғашам пура мефаҳмонем тона борошон хайне ҳамаш эксклюзива духтаро бовар кунен ҳама чи доштияна ина бинен духтарако мардона мо навор намекардем ина бинен ини нуқтаи савдо да мардонаям любой чи ҳаста ҳама чи меёбен ира бинен иқа борошон эксклюзивняй вай якора бинен иёра бинен духтаро манам арамат бори хичонай тамошо бино каседа дар корай инам хе буракои эксклюзивни буракои люкс гуфти гапо биёен текстил маркет роҳила тамоми намуди пастелни билёшам мақсад ина нигоҳ куненда ҳама чира дастархонаи фасона ина либосои турецки оригинала ҳама чира бо нархи дастрас меёбен анака суроғара гӯш кунен фабрикаем назди фабрикаи ширин даем тамошобинони азиз инами доми душанбесити доми тераса як популярни ресторанҳо ҳама ҷара медонам дигим этажай тамошобино бовар кунен я буракак хай биёен шумои хушрӯгира бинен охи хеле бураку дар ягон ҷо нестай марамад муроҷиат кунен качрон бу гап занен ама арӯсак да курпа мегӯяд не ки хеле 2000 3000 не адола ягон арзон ту медони чи инами 2000 ку ҳози 1145 сомон шудагай ҳами 2000 я 1145 сомон шудагай медони як гала чи дора курпа дора 6 та навлучка дора 6 та навлучка дора курпа дора тамошобино болиш дора турецки тоза охи нигоҳ куненда пастели не охи 1145 сомон ами ҷадам 2000 буд ҳози боша инам хали нарх шудагай нигоҳ куненда духтарако аксияи грандиозни рафтестай 30% оз немиёда скидкаяй каседа дар корай инам хали боракои бои гуфти гапо боракои необычни бисёриё мекован марҳамат биёен текстил маркет роҳила тамоми намуди инами борои необычни боира дора турки доштай бо ирақа хуш духтаро узори ира бинен фасони чиста писта королевский гуфти гапо мана ина мучам ҳастай борошон хушрӯ дар ҳақиқат ҳам борошон фасонай тамошобино ё медонед фақат бори эксклюзив мебиёранд бо медонед чӣ мегӯянд эва диванда чи хол намедонӣ ма бояд бигим аввала бо 20% тахфиф карда тамошобино нигоҳ кунед борошона ҳамаша скидка кардаган то охири августа инами хе пастелои фасони инами воимора дидестен 30% скидка худаш арзон буд бо арзон кардаган мана хоҳишмандо инавидем пастелои бои нархи дастрас падаркадам худ дар гирифтан дар мисол бо мешуви мемони нигоҳ кунед чихе хранияш хушрӯа чизашон бои бо арзон нархо медонӣ чи баи хеле барои ки ё бура хичон мебиёранд ира бин я бурак бин да ира бин ҳам хоборои фасони дорам нархои бои духтаро аз ами бори арзон то борои эксклюзиви қиматира гуфтигапо любой намуча доранд ҳамаи чи доранд ини наборошона бин чихе хушрӯа эмайли ҳама иҷа биё инаи комплектора бин ира бин барои домод барои арӯс бин чихе комплектои шикарнаи бад доранд мана марамат тамошобинони азиз суроғара ҳози мефаҳмона латуфа доми душанбе сити мегам бо ресторани тераса дим ошёна тамошобино нигоҳ кунед назди фабрикаи ширин дай ба осонӣ пайдошон мекунен ина духтарако дидена комплектора чихе воимаи боия пледдороя кубо отдельно плед намехарем қазурки ҳамаш тайёрака худаш нигоҳ кунен қиз бигирем бо меган ки арӯсода скидкои зур дорем бо падарка дорем ина марҳамат тамошобино ҳатман бихезен биёед арӯсаки фасони эксклюзив бо 20% тахфиф шудагӣ дар ҳақиқат ҳам борошон хушрӯи духтаро тавсиятон метем биёед адола детски ваям дора пастелако барои духтаро бачаако курпа дорошон буда диди тамошобино хушрӯ
ҳамаги 150 сомон ай боксора бинен тамошобино чӣ хушрӯай ира бинен барои духтаракотон бигирен хирсам мешаванд. медонен дар ин мағоза на танҳо тонда мегирен духтару хонатонда мегирен барои духтаракотонам ҳамаи чи меёбен намедонем кӯдакода чи падарка бари анамиё зурен бо медонен чи ҳамиёра ҳози мультикоша ҳамаи кӯдако тамошо мекунанд мухлиси ҳами чизакоя нигоҳ кунен ҳамаи чи дора 150 сомон боксуша ира бинен чи хеле набораки фасончая хулоса текстил маркет хушрӯ борош чизош хушрӯ боҷа миё нигоҳ калготкиву румолу шарфу пижамаву такпишакҳои духтарӣ бачагӣ мардаки занаки ҳама намудиш ҳаст. дӯстони азиз як бура как шумо ин тарафа бинед хай нигоҳ кунед пижама духтаракон на танҳо хитонд ай шок чӣ ба шумо да 130 сомона и 180 250 сентр да гаштам омӯхта дига ин нархоро тамошобино нархо дастрас ина диде на 130 сомон сар мешида ай бо иҷода 85 сомона нибула ай нибула ки 120 ма иҷода 85 сомоне адолат чӣ арзонай қарзон меган ки бора мо худмон мебиёрем дасти якмин барои ҳава ина барои мардакоям аста диден духтарако омаден шавҳаротона фаромӯш накунен марамат ира бинен ҳамаи чи ҳаста бё суроғашона фаҳмонем латофат ресторани терраса духтаракош доми душанбе сити меган дурим ошона ҷой осон ё лаби роҳ пеш аз фабрикаи ширин раи чора ҳамешава хай душанбе ситиқш алакай маълуме бо метони азиз биёен иқадар пухтупазошон ба маззаи тамошобино ира бинен ҳам ардисертошон фарқ кунанда будай як ҷо омадем ирӯз наворгирӣ нигоҳ кунен инамин чизкейк роҳила страничкашона мемону ба дараҷашда борошон гуфти гапо ам борошон хушрӯай ҳам инами пухтупазошона бинен ранги инами борошон эксклюзив пухтупазои ё мазошдаку гап нест духтар намедонам заказ мегиран намегиран заказ мегирен шумо заказ мегирифтия дар ҳақиқат ҳам хушрӯай ардисертошондаку гап нест мадаини бу махбуси чизкейки вай дубайский шоколад астайку янамуд ба маззаи охи духтаро даҳанда об мешава ина марҳамат дигар намуди пухтупазои мастай нархо дастрасай бидроин як бурак страничкашона хабар бигиренда боварӣ дору маъқултон мешава